салому алейкум ҳамватанон, дӯстон, мухлисон, дигар ёру дӯстоне ки моро мебинедон. дар чанд рӯзи охир ҳамонтобо маълум ки дар ҳаёти фарҳангӣ, дар ҳаёти санъаткорон бисёр талафотҳои боло-болое ҳам бузург шуд. аммо мо ба ҳаяҷон омадем, ғамгин шудем, ноумед шудем. як фалокату як маргҳои ногаҳонӣ шуд ки ягон кас умедворам набуд. рӯзи 2 феврал устоди азиз, ҳунарманди халқи тоҷикистон устод Урумбек Ҳамдамов бандагӣ ба ҷо овардан. аз сабаби беморӣ мо худо ба шукр дуошонро гирифтагӣ будем. ҳаққи устодӣ дорам. фарзандашон Камолиддин кити ман дӯстӣ дорам. дар ҳамонҷа Дамирбек кити ҳамроҳ будем. ҳеҷ ки намедонист ки баъд аз 3 рӯз худи Дамирбекам ба таври фоҷиавӣ аз дунё меравад. баъди 3 рӯз рӯзи 5 феврал Дамирбек моро тарк гуфт. Дамирбек кити ҳама як бародар будем. дар ансамбли Нури Хуҷанд ҳамроҳ кор мекардем. падараш Ботурҷон дар институти санъат ҳамроҳ мехондем, ёру дӯст будем. нав алами Румбек ако, алами Дамирбек аз мобайн нарафта, рӯзи 7 феврал бародари азизи мо, санъаткори машҳур, ҳаҷнигори машҳур, азизи дилу дидаҳо Аловуддин Абдуллоев аз сабаби беморӣ тарк гуфт. Аловуддинҷон кати дар институти санъат параллел мехондем. Аловуддин факултети актёрӣ, ҳунари актёрӣ, кино ва театр мехонд. мо бошем дар факултети мусиқӣ педагогӣ. дар як ҷо сабақ меомӯхтем, дӯстӣ доштем, шӯхиҳо доштем. чанд боре ки Хуҷанд меомадам, дидорбинӣ мекардем. ман душанбе рафтам, ҷойашон ҷаннат шавад. Аловуддинам ногаҳонӣ моро тарк гуфтам. дирӯз як санъаткори бисёр олиҷаноб, санъаткори ҷавон ки қадамҳои нахустини устувораша санъат ба мондагӣ буд, овози бисёр ширин, ҳунари ширин, сурдои бисёр нағз эҷод кардагӣ буд. нав мухлисоя дилаш бешта нав машҳур шудода буд. Урумбек Норов аз Зеробод ки ҳамдиҳаи мо аст, инам моя тарк гуфт. ина бинед ки дар 15-16 рӯз 4 санъаткори машҳур, 4 санъаткоре ки маҳбубияти халқа соҳиб шудагӣ буданд, аз байн рафтанд. бисёр алами сахт, бисёр як ҳолатҳое ки одам сухан намеёбад ки гӯяд. ин лаҳзаҳо ба фақат аз худо. умед дорем ки ҷойашон ҷаннат шавад, маконоти охиратшон обод бошад, оилаҳошон ба сабри ҷамил. аз номи ёри дӯстон, аз номи аҳли олам, аз номи худам, ҳамашон ба сабри ҷамил. худо илоҳам умракошои фарзандакошо ба наберакошо батиҳад. як дӯсти азизамо гардуни туйғун як чиз навистиянд фейсбук ба ҳамин рӯз хонда. рости гап расо мутаассир шудам, ҳаяҷон бомудам. ҳамина хостам ки ба ҳамоно бахшида сароям ҳамин сурда аз алами дил. намедонам камбудиё дорад, пурране, албатта ба шакли пурране. ҳамина мехонам шумо ба шеър аз гардуни туйғун. اکنون به هر بهانه یاران کجا روانی، از عالمی فسانه یاران کجا روانی. جستم تمامی عمری مهر از نشانه دوست، ماند اشک جاویدانه یاران کجا روانی. ماند اشک جاویدانه
millet azab گرفته از مرگیم دلی بام millet azab گرفته از مرگیم دلی بام بر وقت ناگهانه یاران کجا روانید یاران کجا روانید از صحبتی دل عاشق محروم گشته ما داغ به دل نشانه یاران کجا روانی داغ به دل نشانه یاران کجا روانی سوز فغان مادر جانان هم برادر جستیر از کمان یاران کجا روانی یاران کجا روانید حسرت کنید بهری قلبی دو پاره من چون ابر پاره پاره یاران کجا روانید با درد شعر نوشتم آهم رسد به گردون با درد شعر نوشتم آهم رسد به گردون ایستاده و روانه یاران کجا روانی ایستاده و روانه یاران کجا روانی بر وقت ناگهانه یاران کجا روانی داغ به دل نشانه یاران کجا روانی یاران کجا روانی